Kings Mafia Said Fid Mirxanavadov İçiz dəstürə xımına Тавал ки буди аввал янгай братым дохи янгай хидым шиди пота хато монди оянда татна ҷоте ма ту гуфтам мемурдум ту хита бо нишон ай аввал медонистим ки меши аруси дига кас бо саиди камбағал ту духтаристим парас да ёддорӣ мегуфти ҳамаш ишқи кӯдакия ки ҷошид ишқи кӯдакит ки ҷошид агуадаҳо бет наметонистим неки ози кардым одат 5 сол калонат кардым акай дил задым хат у пацан тонистира туғри када ошава сума диди ҳуй доди эқанчи паданала пира чи балозада ки нисбати ман бемешиди биҷиқ бишик да бачанак бо зиёдат шайтонаки ма ба худо ки ту беақли мара алам беҷиқа вақте тикати ҷурами ҳаромаки ма ба худо ки беақли мара алам мекуна вақти қати братми мара алам мекуна вақте кати братми ҳаромаки ма ба худо ки беақли ҳаромаки ма ба худо ки беақли мара алам мекуна вақти қати братми мара алам мекуна вақте кати братми ҳаромаки ма ба худо ки беақли чӣ хебо осонӣ ту мара кади фаромӯшо ишқи ҳароми ту да дил мондак ҳавас ӯ қорзу ҳомон ки ҷоши доянда меши занм шӯхӣ када мегуфтум тура ҳар рӯз ман мезанм ранги аввала мехом ҳардумон бошем якҷоя раҳбара ғамут битум не ки афсӯс дер шидат марам хато кардим биле ошиқ шидам адат ма фақат ай бадрашки ма ту да дод мезадум дига ҳечи намегум буд намекунум мақура ту уже калон шидай ку бикун чӣ коре мефора дига мара намебини да сари кӯчат дига додар тана мегум файрод ки ай хонато нуқа қасамҳои хурдаги даркс чад бирава уқа ваъдаҳои додаги да ёди ман намерава мехая бебафо гуфт ма ба ёди тии суд ҳаромаки ма ба худо ки беақли мара алам мекуна вақти қати братми мара алам мекуна вақте кати братми ҳаромаки ма ба худо ки беақли ҳаромаки ма ба худо ки беақли мара алам мекуна вақти қати братми мара алам мекуна вақте кати братми ҳаромаки ма ба худо ки беақли خدا کی به